баъди ба даст овардани истиқлоли давлатӣ дар кишвар ҳама соҳаҳо рушд карда, сатҳи иқтисодии сокинон ба маротиб боло рафт. Бо дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар шаҳру ноҳияҳо ва дурдасттарин минтақаҳои мамлакат шароитҳои мусоид барои кору зиндагии сокинон фароҳам оварда шуд. Коргоҳу корхонаҳои истеҳсолии маҳсулоти дастӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва инфраструктури зарурӣ барои гардишгарони дохилӣ ва хориҷӣ мавриди истифода қарор гирифтанд ки ба рушди соҳаи сайёҳӣ мусоидат намуд. Айни замон мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд дар баробари дигар соҳаҳо ба соҳаи сайёҳӣ низ диққати ҷиддӣ равона намуда, дар ҳудуди вилоят ҳама шароитҳоро барои сайёҳон фароҳам овардааст. Бо фаро расидани мавсими гардишгарӣ дар вилоят шумораи зиёди сайёҳон ба қайд гирифта шудааст ки ин аз амнии ҷумҳурии Тоҷикистон ва шароитҳои мусоиди он дарак медиҳад. Кӯҳу рудҳо, дарёҳо, ки яке аз маконҳои дӯстдоштаи сайёҳон аст, диққати гардишгаронро бештар ҷалб намудааст ва ҳар нафари хориҷӣ ки як маротиба ба ин кишвари биҳиштосо меояд, ҳатман кӯшиш мекунад ки дафъаи дигар бо дӯстону оилааш барои дидани ин ҳама зебоиҳо биёяд. این یک افتخاری هست برای من که کشور من با کشور تاجیکستان همزبان و یک خل هستن با همدیگه و روابط بسیار خوبی دارن. خیلی برام افتخار است که مردم تاجیکستان خیلی ما را حرمت میکنن، همینجور که مردم تاجیکستان هم در ایران میآین ایرانی‌ها حرمت میکنن، چون هممون یکی هستیم. من خیلی خوشحال هستم که دولت اینجا هر کاری که داریم خیلی سریع کارا ما رو انجام میدن. تاجیکستان در 15 سال پیش من نگاه کردم نسبت به حالا به نظر من 200% رشد کرده است. تاجیکستان و الحمدلله خیلی رشدش خوب است. الان من خودم تو تاجیکستان مثل تهران گم میشم. یعنی واقعا با اینه که 15 سال هستم خیلی رشد کرده. باید از دولت تاجیکستان واقعا تشکر کرد که واقعا مردم تاجیکستان رو اینجوری رشد داده است، مخصوصا تو بخش اقتصادی و تجارتش. من خیلی خوشحالم. сайёҳи дигар ки аз кишвари Туркия ба вилояти Суғд омадааст, барои шаҳрсозии боғу гулгаштҳо муносибату сайри шомгоҳӣ дар руди дарёи Сир писанд аст. Ба гуфти ӯ худро дар Тоҷикистон дар як кишвари зебову амн мебинад ки муҳим аз ҳама барои ҳар як гардишгар мебошад. Первый раз я в Таджикистане, в Худжанте. Первое впечатление хорошее. Я думаю, что в перспективе по туризму город и область будет развиваться, но предстоит на самом деле и другие дела. Сырдарья, река, как из балкона отеля, мне очень понравился. Инфраструктура тоже развивается, вот как строитель сегодня посмотрел, несколько там объектов, мне очень понравились. Вот, даже было такое мнение, что возможно как сюда переехать с семьей, можно отдыхать, потому что природа хорошая, люди хорошие, традиции сохраняются. Думаю, что для туристов отличный вот вариант. мусоҳиби дигари мо низ аз ҷумҳурии исломии Эрон маротибаи аввал ба суғди Тоҷикистон омадааст. Қайд намуд, агар аз шароити мусоиду боду ҳаво, эҳтироми мардуми тоҷик нисбати сайёҳон бештар огаҳ мешудам, ҳамасола ба ин кишвари ҳамзабон меомадам. ҳоло тасмим гирифтам дар моҳҳои дигар бо аҳли оилам ба Тоҷикистон биёям. کشور فوق‌العاده زیبا و پیشرفته‌ای هست. با تاکسی راحت از شهر به شهر میرم و هر چیزی که نیاز دارم با مردم میتونم حرف بزنم. همزبانیم، هموطنیم. راحت همه چیز حل میشه و پیدا میشه. کشور فوق‌العاده‌ای هست برای توریسم و برای اومدن وکانس. همچون توریست با شما در تاجیکستان اومدن در سوق چی بیشتر پسند اومد؟ برای من داستان تاجیکستان خیلی جالب است، چون از سه تا کشور ایرانی تنها اینه که با حروف و الفبای روسی نوشته میشه. منم الان چون دارم روسی یاد میگیرم، برای من جالب هست که میتونم آرام آرام چیزا رو بخونم. маврид ба зикр аст ки таи чанд соли охир дар баробари гардишгарони давлатҳои аврупоӣ шумораи сайёҳон аз Федератсияи Россия, Ҷумҳурии Исломии Эрон ва ҳамсоя кишварони Ӯзбекистону Қирғизистон афзудааст. Река. Меня особенно впечатляет река, потому что вот вчера я вечером как раз приехал в Худжант. Меня в первую очередь я пришел в реку Сырдарью. Вечерний взгляд такой впечатляющий.
особенно это река, да, действительно, и горы. бояд қайд намуд ки бо дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва бо қарорҳои раиси вилояти суғд раҷаб аҳмадзода дар ҳама шаҳру ноҳияҳои вилоят маконҳои таърихию фарҳангӣ таъмиру навсозӣ шуда шароитҳо барои сайру гашти сокинону сайёҳон муҳайё карда шудааст. бо мақсади дар амал татбиқ намудани дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳру ноҳияҳои вилоят 42 ширкати сайёҳӣ ва 2 ташкилоти ҷамъиятии шӯрои рушди сайёҳӣ ва ассотсиатсияи рушди сайёҳии зарафшон таъсис дода шуда ки имрӯзҳо сокинону сайёҳон аз хизматрасонии онҳо истифода мебаранд. меҳмонхонаи суғдиёни шаҳри хуҷанд ки фаъолияти босамар дорад дар баробари дигар меҳмонхонаву осоишгоҳҳои ҳудуди вилоят ҳамеша пур аз меҳмонону сайёҳон аст ва кормандонаш кӯшиш мекунанд ба муштариёни худ хизмати аввалин дараҷа расонанд. меҳмонхонаи мо 172 ҳуҷра дорад. айни ҳол бисёри ҷому банд мебошад ва зиёда аз 180 нафар мизоҷ дорем ва бештари онҳо аз сайёҳон мебошанд. хизматрасони мо ба таври стандарти ҷаҳонӣ ҷавобгӯ мебошад. ҳар рӯзе бештар аз 100 нафар, тақрибан 100 нафар одамро меҳмононро қабул мекунем, меҳмондорӣ мекунем, кӯшиш мекунем хизматрасонӣ дар сатҳи баланд бошад. мувофиқи маълумоти шӯъбаи рушди сайёҳӣ назди мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилояти суғд ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар нимсолаи аввали соли 2025 дар шаҳру ноҳияҳои вилоят 91 иншооти истироҳатию фарҳангӣ ва 208 иншооти хизматрасонӣ сайёҳии меҳмонхонаҳо ва 1118 иншооти савдо ва хизматрасонӣ мавриди истифода қарор гирифтанд. Қудратло Раҳматлоев, Саидулло Арслонов. ахбор.